дуруд бинандаҳои азизу гиромӣ, рӯзи хубе дошта бошед. барномаи навиди бомдодиро аз душанбе пур аз барфу сард тақдиматон мекунем ва умедворем дилҳои гарм хоҳед дошт. соат 11 аст ва имрӯз дар барнома ин мавзӯъҳоро дорем. бориши барф роҳи Душанбе-Хуҷандро барои мошинҳои калони борбар маҳдуд кард. Ширкати Pfizer аз анҷоми муваффақиятомези озмоиши воксинаи нав хабар дод. Дар Тоҷикистон таҷлили соли нав манъ шуд. нархи патент барои муҳоҷирони корӣ дар вилояти Твери Русия боло рафт. чанд лаҳза пеш ширкати IRS хабар дод ки ҳаракати мошинҳо дар роҳи Душанбе-Хуҷанд ба мошинҳои калони боркаш иҷоза дода намешавад. ин ширкат гуфт новобаста аз бориши пуршиддат ва беисти барф роҳи автомобилгарди Душанбе-чаноқ барои мошинҳои сабукрав кушода аст. муваққатан боздошта шудани ҳаракати мошинҳои калони борбар ба хотири эҷод нашудани монеа ба дигар нақлиётҳо гуфта мешавад ки дар наздиктарин фурсат ҳаракати онҳо низ имконпазир хоҳад шуд. шаби гузашта бархе аз мусофирон бо нашри аксҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ навиштанд ки дар пайи барфи зиёд дар роҳи Душанбе-Хуҷанд ва тоза нашудани барфҳои борида дар роҳ банд монда буданд. баъд аз чанд лаҳза масъулини ширкати IRS хабар доданд ки дар воқеъ чунин мушкил вуҷуд дошт ва дар муддати кӯтоҳ бартараф шуда айни замон ҳаракати воситаҳои нақлиёти хурд ва иҷоза дода шудааст. зимнан субҳи имрӯз масъулони ширкат гуфтанд ки аз ин пештар онҳо мусофиронро огоҳ карда буданд. бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилӣ ҳам чанд рӯзи пеш хабар дод ки ҳангоми ҳаракат тавассути роҳҳои мошингарди минтақаҳои кӯҳӣ аз ҷумла Душанбе-Хуҷанд-чаноқ, Ваҳдат, Рашт, Лахш, Душанбе-Кулобхорух, Қулма, Душанбе-Бохтар-Данғара, Лабиҷар, Сангвор, Қалъаи Хум, Айни Панҷакент ҳангоми бориши борон ва барф бо эҳтиёт бошанд ва талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳро риоя намоянд. ин ниҳод ҳамчунин гуфт ки дар вақти бориши борон ва барф ба ронандаҳо иловатан ҳушдор дода мешавад ки таҷҳизоти иловагӣ зидди лағжиш истифода баранд. чархҳои воситаҳои нақлиётро бо шинаҳои зимистона муҷаҳҳаз намуда бо худ гирифтани лавозимоти заруриро фаромӯш насозанд. бориши барф дар аксар минтақаҳои кишвар аз шоми дирӯз идома дорад. ҳавошиносон хабар медиҳанд ки сардии ҳаво то рӯзи 21 ноябр идома мекунад. ширкати Pfizer рӯзи 18 ноябр хабар дод ки санҷишҳои клиникии воксинаи зидди COVID-19 ки бо ҳамкории BioNTech анҷом шудааст ба охир расидааст ва рӯзҳои наздик ба ҳукумати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва дигар кишварҳо аризаи ба қайдгирии ин ваксина ирсол мешавад. дар изҳороти ширкат гуфта мешавад ки таъсири мусбати ин ваксина на дар 90 балки 95% ҳолатҳо тасдиқ шудааст. дар изҳорот гуфта шудааст ки дар давраи сеюми озмоишҳо 43 000 ихтиёрӣ иштирок карданд ва танҳо 170 нафари онҳо ба коронавирус олуда шуданд. дар Тоҷикистон бо ҳадафи пешгирӣ аз интиқолу паҳншавии бемории COVID-19 гузаронидани ҳама гуна чорабиниҳои бахшида ба соли нави милодиро манъ карданд. ситоди ҷумҳуриявии мубориза бо COVID-19 рӯзи 18 ноябр эълон кард ки гузаронидани ҳама гуна чорабиниҳои тантанавӣ аз ҷумла ташкили арчаи соли навӣ, чорабиниҳои фарҳангии оммавӣ, нишастҳои ҷашнӣ, шабнишиниҳо ва дигар чорабиниҳои оммавӣ ба муносибати соли нави милодии 2021 дар қаламрави кишвар манъ карда шавад. ин ситод далели чунин тасмимашро ба хуруҷи мавҷи дуввуми бемории COVID-19, шиддат гирифтани буҳрони иқтисодӣ ва афзоиши бекорӣ дар шуморе аз кишварҳо рабт додааст. солҳои қабл дар Тоҷикистон соли нав бо шукӯҳ таҷлил мешуд ва дар маркази Душанбе ва шаҳру ноҳияҳо арчаи соли навӣ мегузоштанд. мақомот дар ҳоле чорабиниҳои марбут ба соли навиро ба хотири пешгирӣ аз паҳншавии COVID-19 манъ карданд ки тибқи иттилои вазорати тандурустӣ гирифторӣ ба коронавируси нав дар кишвар зиёд нест. ба ҷуз аз соли равон дар Тоҷикистон гузаронидани чорабиниҳои марбут ба ҷашни ваҳдат ва истиқлолият ҳам манъ шуда буд. генерал Шерхон Салимзода рӯзи 18 ноябр аз вазифаи раҳбари оҷонсии назорати маводи нашъаовар барканор шуд ва дар аввалин вокунишаш гуфт заҳмати 5 солаш ин буд ки қочоқи маводи мухаддир аз масири шимол ба маротиб коҳиш ёфтааст. ҳарчанд ҳолатҳои интиқоли маводи мухаддир аз Тоҷикистон ба хориҷ ҳанӯз ҳам расонаӣ мешавад. ба гуфтаи Салимзода агар 5 соли пеш
750 нафар шаҳрванди Тоҷикистон бо маводи мухаддир дар хориҷи кишвар боздошт шуда бошанд. Ин рақам дар соли гузашта то 308 нафар ё 2.5 маротиба кам шуд. ҳамин тавр ба гуфтаи ин мақоми ҳамакнун собиқи оҷонсӣ миқдори маводи мухаддири мусодирашуда аз шаҳрвандони Тоҷикистон дар хориҷ низ аз 1.4 тонна то 166 килограмм кам шудааст. санҷишу тасдиқи мустақилонаи арқоме ки Салимзода зикр мекунад феълан имкон надорад. интиқоли маводи мухаддири истеҳсоли Афғонистон аз тариқи масири шимол ки дар масири шимол Тоҷикистон ҳам ҳаст хело кам шудааст. агар аз ҳаҷми умумии героини дар ҷаҳон мусодирашуда аз ҷумла дар Европа ва Федератсияи Россия мусодирашуда соли 2018-19 ҳамагӣ 1% ба тариқи масири шимол интиқол ёфтааст. ки 10 сол пеш 2008 10% интиқол меёфт. Тоҷикистон бо Афғонистон бештар аз 1400 километр марз дорад ва яке аз роҳҳои интиқоли маводи мухаддир аз Афғонистон ба Русия ҳисоб меравад. ҳамасола дар марзи Тоҷикистону Афғонистон задухурди қочоқчиён бо сарҳадбонони тоҷик сар мезанад ки дар гузашта қурбониҳое ҳам доштааст. вазири корҳои хориҷии Эрон Ҷавод Зариф гуфт, агар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар зери раҳбарии президенти мунтахаб Ҷо Байден таҳримҳои сангини зидди ҷумҳурии исломиро барҳам диҳад, Теҳрон омода хоҳад буд ба иҷрои шартҳои созиши соли 2015 бо қудратҳои ҳастаӣ баргардад. Зариф рӯзи 17 ноябр бо як расонаи давлатии Эрон мусоҳиба дод ва гуфт, ки Теҳрон ба созиш пойбанд аст. моҳҳои охир Эрон тадриҷан ӯҳдадориҳои худро бар асоси созиши ҳастаӣ бо қудратҳои ҷаҳонӣ коҳиш дода ва ин вокуниши Эрон ба он буд, ки соли 2018 президент Доналд Трамп гуфт, кишвараш аз созиши ҳастаӣ бо Эрон берун мешавад. илова ба ин Трамп таҳримҳои дар давраи президентии Барак Обама сабукшудаи иқтисодӣ дар нисбати Эронро дубора ба шакли сангинтар барқарор кард. Ҷо Байден, ки соли 2015 муовини президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико буд, дар маъракаи пеш аз интихоботиаш гуфт, агар Эрон ба иҷрои ваъдаҳояш баргардад, омода аст созиш бо Эронро баррасӣ кунад. ҳукумати вилояти Твери Русия тасмим гирифтааст шуруъ аз соли 2021 нархи патентро ки муҳоҷирон барои кор дар ин минтақа ниёз доранд афзоиш диҳад. бар асоси ин тасмим муҳоҷирони меҳнатии вилояти Твер аз соли 2021 барои патент на мисли қабл 5327 рубл, балки 5805 рубл, яъне 500 рубл бештар хоҳанд пардохт. дар ин бора расонаҳои ин вилоят хабар дода навиштанд, ки ин қарор дар як ҷаласаи ҳукумати вилояти Твер, ки таҳти раҳбарии губернатор Игор Рудени баргузор шуд, қабул шудааст. то соли 2015 нархи патент дар вилояти Твер барои кори шаҳрвандони хориҷӣ тақрибан 3000 рублро ташкил медод ва ҳоло қариб 1 баробар боло рафт. муқаррароти доштани патенти кор дар Русия аз 1 январи соли 2015 ҷорӣ шуд ва арзиши ин санъат, ки амалан як иҷозатномаи расмии кор мебошад, дар ҳар минтақаи ин кишвар фарқ мекунад. дар Русия бинобар иттилои мақомдорони рус беш аз 1 миллион муҳоҷири кории тоҷик кору зиндагӣ мекунанд, аммо мақомоти тоҷик шумори муҳоҷиронро андаке беш аз 480 000 нафар гуфтанд. даромади ҳар чорумин хонавода бинобар арзёбиҳои созмонҳои байналмилалӣ дар Тоҷикистон аз ҳисоби муҳоҷират будааст. ба иттилои вазорати ҳифзи тандурустии Қазоқистон, аз аввали соли хониш дар ин кишвар 241 омӯзгор ва 1042 хонанда ба вабои коронавирус мубтало шудааст. дар ин бора як масъули ин вазорат рӯзи сешанбе хабар дод. ба гуфтаи ин масъули вазорати тандурустӣ, гирифтории хонандагон ва омӯзгорон ба коронавируси нав дар ҳамаи минтақаҳои Қазоқистон сабт шудааст. ва Бонки Миллии Тоҷикистон қурби сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз 19 ноябр чунин таъин кардааст. ин буд чанд хабари тоза, ки тақдими шумо кардем. то чанд соати дигар ҳамкорони мо шуморо бо хабару гузоришҳои тозаи дигар ошно мекунанд. матлабҳои моро дар вебсайти Радиои Озодӣ ва шабакаҳои иҷтимоӣ пайгирӣ кунед. то суҳбати дигар,
خدا نگهدارتان.